Assalomu alaykum do'ston, men imroz дар шаҳри Истамбули, Туркия, дар парки Гулсане қарор дорам. Дар ин видео мехоҳам дар бораи он суҳбат кунам ки чӣ хел ба Туркия омад, яъне барои ба Туркия омадан чӣ лозим аст барои онҳое ки умуман тасаввурот надоранд. Албатта барои он ки ба Туркия биёӣ, забонашро бояд каме ҳам бошад, бояд донӣ, чунки барои худат боз ҳам осонтар мешавад. Агар ки забонро умуман нафаҳмӣ, душворӣ мешавад, азоб мекашӣ. ҳангоми ба Туркия омадан ман чӣ хел омадам, яъне ман аз Русия омадам, аз Домодедово ба Анталия парвоз кардам. Яъне ба Анталия барои он билет гирифтам ки он назар ба Стамбул арзонтар буд. дӯстон, ман баъд аз шаҳри Анталия ба Стамбул омадам ба тариқи автобус. Дар видеои навбатӣ ман нишон медиҳам пурра чӣ хел аз Анталия ба шаҳри Стамбул бояд омад. хулоса ҳамин барои ба Туркия омадан ба шумо лозим аст танҳо заграм паспорт, билет ва тести COVID-19 ки 72 соат эътибор дошта бошад. боз дӯстон, дар бораи он ки ба ин ҷо омада кор пайдо кунед, дар бораи кор чӣ хел кор ҳаст, ман дар видеои навбатӣ боз дар бораи кор видеои махсус менамоям. ҳоло бошад барои он ки ба ин ҷо биёӣ, албатта вақте ки меоӣ ҳамон рӯзаш кор ёфта наметавонӣ. Бояд 1 ҳафта 10 рӯз бояд кор кунӣ, кори барои худат маъқул. дар видеои навбатӣ бошад дар бораи маошҳояшам гап мезанам. гуфта будам ки ин ҷо маошаш назар ба Русия хело кам аст. Хело кам аст. Барои он ки ба ин ҷо меоӣ 1 ҳафта 10 рӯз то замоне ки кор меёбӣ, ба худат бояд маблағи лозима барои агар квартира гирӣ, квартира барои меҳмонхона бошад, барои меҳмонхонаву хурду хӯрок ба худат маблағи лозима, яъне ба андозаи аз 10 000 рубли русӣ то 20 000 гирӣ мешавад. Агар ки ба ин ҷо омадӣ сарф кардӣ, боз то вақте ки кор меёбӣ, онро сарф мекунӣ. Кор ки ёфтӣ, аз ҳисоби маоши худат зиндагӣ мекунӣ. Агар ки ба ин ҷо омадию дар муддати 2-3 рӯз кор ёфта тавонистӣ, яъне соҳиби маош ки шудӣ, он маблағе ки бо худ овардӣ дар кисаи худат мемонад, ҳеҷ зараре надорад. дар ин ҷо бошад ман бо маблағи Русия ба Туркия омадам, яъне бо рубл. дар ҳамон аэропорти Анталия ҷои махсус барои қурби асрор, яъне иваз менамояд, рублро бо лира иваз мекунад. шумо ҳам метавонед бо рубл ба Туркия биёед, агар ки дар Россия бошед. Агар ки дар Тоҷикистон бошед, ба шумо тавсия медиҳам ки бо маблағи доллар биёед, чунки дар ин ҷо ман ягон бор надидам ки маблағи тоҷикӣ истифода бошад, ё ки дар ягон ҷойҳои иваз намудани қурби асрор дар ягон ҷо надидам ки сомонӣ нависта шуда бошад. барои ҳамин ҳам доллар бигиред бо худ хубтар аст. дӯстон, дар видеоҳои навбатӣ боз пурратар дар бораи кор, дар бораи чӣ хел аз Анталия ба Стамбул омадан, дар бораи саёҳатҳои худам, яъне ҳар ҷойҳои тамошобоби Стамбул видео карда дар канал. агар ягон саволҳои нофаҳмо бошад оиди Туркия, дар Туркия чӣ хел зиндагӣ намудан, метавонед дар комментар нависед. ман ҳатман видеои махсус менамоям барои ҷавоб додан ба саволҳои шумо.